ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канал ва шахсиятое ки хоҷигӣ дехона бояд айни ҳол мавсими киштукори гандуму ҷав мана дехоно ҳар як ваҷиби замина сарфакорона истифода бурда замина тухм пош додан ки ба умеди ин ки худованд пага аз ҳамин заминҳошон мо баракот диҳаду бо як ризқи зиндагиҳошон шавад. Ана бобои Сидаҳмад худо давлатшон зиёда кунад. Ҳамин чандин соли ман ҳамин раҳ мебинам ҳамин бобо доим ҳамин заминҳоро холӣ намегузоранд. Ҳар як ваҷа меша ба самаранок истифода бурсодиянд. Ана худованд дар касб корҳошон баракот диҳад, дар ҳамин донапошиҳошон илоим ҳосили фаровон гиранд. Баракӣ омад. Мана ин бу як лаҳзае аз кишту кори деҳқон ки ама хел заминҳоро ба умеди як ризқи рӯзии ҳалол вай мекунад, кишту кор мекунад. ҳа ҳоҷибаҳо як дуои нек мекунад баҳри бинандаҳои канал. ана баракӣ ован ҳоҷибаҳо. Мана ин деҳқониҳошон ҳаминҷо вай доранд. Сабзию шалғаму худо давлатшон зиёда кунад. Мана боғам доранд, не ки гуфтам ки самаранок истифода мебаранд аз ҳар як ваҷаб замин. Мана ин деҳқониҳошон сабзию шалғам ҳам хеле чизо доранд. худованд дар ҳифз амунаш нигоҳдоршон бошад. Чандин нафаро гуфтанд ки ҳар бор видео мекунӣ худат наметобӣ. Мана дӯстон зиндаву саломат бошед. Гуфтам ҳамин аз ҳолу аҳволу ҳамин кору фаъолияти ҳоҷибаҳо як навор кунам. Гуфтам ҳамин деҳқониҳошон як худованд саломат дора бобо. касб короту баракат. Мана гандуму кори дига бинам. Мана дӯстон зиндаву саломат бошед. Мана ин навераҳошон қатӣ кор кардем. худо ҳамаро саломат дорад. дӯстон видео маъқул шавад ҳатман фикру андешаҳоро дар зери навор мегузоред дӯстон. мана гуфтам ки ман ҳар ҷое мерам ҳамун як ҳолатҳои хуб бинам дар ҳамунҷо ягон навор гирифта баҳри дӯстон мегузорам ки дида бо баъзе одамон ҳастанд ки мақсад ватани ёд мекунанд, хеле ҷоҳоро ёд мекунанд. мана дӯстон зиндаву саломат бошанд.